дуруд бинандаи азиз, мо силсилаи подкастҳоро дар мавзӯи муҳоҷирати бехатар идома медиҳем ва умедвор ҳастам ки суҳбати мо низ ҷолиб хоҳад буд ва ба баъзе масъалаҳои мо дахл мекунем ки ба муҳоҷирати занон, ба умуман масъалаҳои муҳоҷират дар маҷмӯъ вобаста аст ва умедвор ҳастам ки барои шумо ба манфиат хоҳад буд. Ва ман умедворам ки зери навор андешаҳои худро менависед ва ҳамчунин дар мавриди мавзӯъҳое ки инҷо матраҳ шуданд назари худро низ дар поёни ин навор мекоред. Бинандаи азиз, дар суҳбати мо ҳузур доранд Анвар Бобоев, ходими пешбари илмии шуъбаи тадқиқоти демографии Институти иқтисодиёт ва демографияи Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. Самимона истори сипос мекунем устод барои шумо, ба хотири он ки фикр мекунам кам касон мавзӯи муҳоҷиратро мисли шумо медонанд, ба хотири он ки шумо дар ин самт хеле корҳои илмирам анҷом додем, корҳои давлатирам анҷом додем ва умедвор ҳастам ки шогирдон ва онҳое ки бевосита ҳамкори шумо буданд аз ин навор аз дидани шумо шод ҳам мешаванд. Хуб, бед суҳбат мекунем аввалтар аз ҳама дар мавриди умуман худи муҳоҷират ва муҳоҷирати мардон ва занон. Ҳоле ҳам калимаро истифода мебаранд, муҳоҷирати занон, муҳоҷирати мардон. То чӣ андоза фарқ гузоштан миёни муҳоҷирати занон ва мардон ба назари шумо дуруст аст? То кадом андоза? Ташаккур. Ман пеш аз ҳама мехоҳам ки бо фаррасии рӯзи бонувон ҳамаи модарон, духтарон, умуман бонувони Тоҷикистонро бо ин ид табрик намоям ва албатта нисбати омадсоли шумо бардоштед дар бораи умуман раванди муҳоҷират, муҳоҷирати мардон, муҳоҷирати бонувон чӣ гуна фарқият дорад. Умуман гуфтан лозим аст ки дар адабиётҳои илмӣ ва дар кори фаъолияти идораи давлати Тоҷикистон ва умуман дар таҷрибаи ҷаҳонӣ фарқият байни муҳоҷирати мардон ва занон албатта ҳаст. Хуб, ва саволи дигари мо ҳам дар ҳамин доира аст ва ба назари шумо худи раванди муҳоҷирати занҳо махсусан чӣ мушкилиҳоро дар пай дорад ва воқеан ҳам ҳаст мушкилиҳое ки масалан занҳои муҳоҷир худашон дар алоҳидагӣ онро ҳал карда наметавонанд? умуман раванди муҳоҷирати бонувон барои миллати тоҷик хос нест. Албатта мушкилиҳо аст. Мушкилиҳо пеш аз ҳама аз чӣ иборат аст? Албатта хуб надонистани забони хориҷӣ ё ин ки набудани касбу ихтисосе ки дар он кишвар лозим аст барои фаъолияти корӣ. Агар ба фикри ман ин иқдомҳо аз роҳбари давлат чандин маротиба пешниҳод шуда буданд ва агар ба фикри ман на ин ки муҳоҷирон умуман шаҳрони Тоҷикистон забони хориҷиро хуб донанд, касбу ихтисоси хуб дошта бошанд, ба фикри ман раванди фаъолияти кори онҳо бештар мегардад. Бале. Хуб, ман мехостам ки шумо ягон намунаро пешниҳод кунед. Оё ягон намунаи коркардшуда ҳаст ки масалан бо истифодаи он ё бо татбиқи он амин раванди муҳоҷирати меҳнатии занон танзим карда шавад ё масалан ягон намунае ҳаст ки масалан мо бо истифодаи он тавонем ки занҳоро ба шароити нав мутобиқ кунем то онҳо азоби камтар бикашанд лоақал ё ман азоб накашанд? Дуруст. Гуфтан лозим аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон мисли дигар кишвари дунё албатта як модели ки низоми худро дорад нисбати ҳалли масъалаҳо. Чандин сол пештар вазорати меҳнат ва муҳоҷирати шуғлаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо созмони махфии муҳоҷират дар Тоҷикистон яке аз моделҳое ки низомномаро оид ба ҳамкории ҷиҳати ҳамгироии муҳоҷирон аз он ҷумла бонувон низ сохта буд. Яъне чӣ гуна намуна аст? Яъне ки ҳамкориҳои ё ин ки рушди ҳамкории идораи давлати Тоҷикистон дар бораи пас гардонидани мушкилоти муҳоҷирон ва бештар ба фаъолияти корӣ дар дохили Тоҷикистон фаро гирифтани онҳо аст. Бале. Хуб, дар мавриди ҳамкориҳо гуфтем. Ман фикр мекунам ки танзими раванди муҳоҷират бе он ки масалан мо ҳамоҳангсозии сохторҳои гуногуна таъмин кунем имконнопазир аст. Яъне ки ҳатман бояд сохторҳои гуногун, мақомоти гуногун ҳамкор бошанд. То чӣ андоза ҳамин чизро шумо муҳим арзёбӣ мекунед ва ҳоли ҳамкориҳое ки масалан хадамоти муҳоҷират, вазорати корҳои дохилӣ, масалан вазорати тандурустӣ ва дигар мақомот доранд, шуморо қаноатманд мекунанд? ба фикри ман таи солҳои охир бояд ки ҳамкориҳо бештар гардад. Барои чӣ? Аз соли 2015 то соли 2023 соли гузашта дар Тоҷикистон барнома ё ин ки стратегияи муҳоҷират набуд, чунки аз соли 2000 то соли 2015 чунин стратегия барнома буданд ва баъдан дар доираи тақрибан 6-7 сол мо бе барнома мондем. Лекин гуфтан лозим аст ки бо ташаббуси худи ҳукумати Тоҷикистон ва худи вазорати меҳнат ва муҳоҷирати шуғлаи аҳолии Тоҷикистон соли гузашта 3 июни соли гузашта стратегияи танзими равандҳои муҳоҷирати ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2040 ба имзо расонда шуд. Ва дар ин стратегия чанде аз чорабиниҳои давлатӣ пешбинӣ шуда аст ки чӣ хеле шумо гуфтед бештар ва дурусттар ё ки устувор намудани ҳамкориҳои байниидоравӣ ва албатта паст намудани раванди муҳоҷират.
ва гуфтан лозим аст ки ин ҳуҷҷате аст ки метавонад ҳам дар дохили кишвар зиёдтар шаҳрони тоҳистониро аз он ҷумла муҳоҷирон низ бокуртан мекунад ва он нафароне ки хоҳиши ба хориҷа рафта фаъолияти корӣ дорад онро низ ба низом медарорад. як масъалаи дигари муҳим устод ин аст ки масалан аксарият аз нигоҳи ҳуқуқӣ ва аз нигоҳи молиявӣ шояд мо ба ҳамин раванд омода нестем, яъне ки баъзе мушкилоти ҳуқуқӣ ва молиявие ки дорем ё шояд камии донишҳои молиявӣ ва ҳуқуқиямон боиси ба мушкил рӯбарӯ шудани мо мешавад. Шумо чӣ назар доред ки воқеан намешавад гуфт ки дараҷаи мушкилот ва проблемаҳои занҳои муҳоҷир аз дараҷаи донишҳои ҳуқуқӣ ва молиявии онҳо вобаста аст? Мешавад ҳамин тавр гуфт? албатта масъалагузори шумо дуруст аст. умуман тадқиқотҳои социологӣ нишон медиҳанд ки дар дораи аз 60 то 70% муҳоҷире ки ба хориҷа мераванд зиёдтар ба Россия онҳо фаъолияти хубро ба анҷом мерасонанд, лекин дар доираи тақрибан 20 то 25% тақрибан на хуб на бад аст фаъолияти кори онҳо ва дар доираи тақрибан 5 ё 6% муҳоҷири бебарор анҷом медиҳанд. Чунки боз такрор мекунем ки агар ҳар шаҳрванд ё ки муҳоҷири меояд ки ба хориҷ равона мегардад, аз он ҷумла бонувон низ касби ихтисоси замонавӣ рақобатпазир дар бозори меҳнат дошта бошанд ва албатта забони хориҷро хуб донанд, онҳо албатта метавонанд фаъолияти кори хубро ба анҷом расонанд. Ва он мушкилоте ки мисол имрӯз дар байни муҳоҷирони Тоҷикистон аст ва барои ҳамаи муҳоҷирони дунё хос аст. Ӯзбекистон низ, Қирғизистон низ, лекин ба фикри ман бояд ки айни замон бештар дар Тоҷикистон нақши муассисаҳои касб омӯзиро бештар гардонем, чунки агар касби ихтисоси замонавӣ дар Тоҷикистон хеле ба дараҷаи баланд омӯхта шавад, пас на ин ки дар хориҷ, дар дохили кишвар низ мутахассисони зиёд пайдо мекунем. бале ҳамин саволро ман дода намедам устод ки бубинед ҳам мардҳо ва ҳам занҳо мераванд ба хориҷа, барои мисол ба Русия мераванд, ба кишварҳои дигар мераванд, масалан он ҷо як касба хонахо аз худ мекунанд. чаро мо масалан ҳамон малакаҳое ки он ҷо дар муҳоҷират яъне омӯхтаанд ин ҷо татбиқ насозем, ё оё ягон барномаҳои махсус ё умуман идеяҳои дигар, масалан намедонам кадом як лоиҳаҳои дигар ҳаст ки масалан занҳое ки баргаштанд ё муҳоҷироне ки баргаштанд ҳамон дониш, ҳамон таҷриба, ҳамон касбе ки он ҷо омӯхтанд ин ҷо истифода бибаранд? дуруст. он саволе ки шумо гузоштед, ин савол дар адабиётҳои илмӣ низ ҳаст, дар таҷрибаи ҷаҳонӣ вуҷуд дорад ва албатта дар он стратегияи муҳоҷират ки то соли 2040 ман гуфтам, дар он ҷо чорабиниҳо нисбат ба муҳоҷират аз он ҷумла бонувон ва мардон низ татбиқ шудааст ки ба нашр гирифта шудааст ки он маблағҳое ки аз хориҷа ба Тоҷикистон ворид мешаванд тавассути раванди муҳоҷират, мо тавонем он маблағҳоро тавассути баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию молиявии муҳоҷирон ва шаҳрвандони Тоҷикистон дар Тоҷикистон истифода барем. шумо хабар доред ки дар Тоҷикистон вуҷуд дорад консепсияи рушди шуғли пурмаҳсул ва иқдоми ҳукумати Тоҷикистон иборат аз он аст ки мо тавонем дар дохили кишвар шаҳрвандонро бо шуғли пурмаҳсул, яъне ки бо маоши арзанда таъмин мекунем ва аз он ҷумла он муҳоҷир ки ба хориҷа меравад дар он ҷо маблағи албатта чанди карата зиёдтар мегирад, музеи миллати зиёдтар мегирад ва тавонем бо он маблағҳои муҳоҷирон низ дар Тоҷикистон ҷои кории лозимаро ба анҷом расонем. хуб, як савол аз ин самт шояд камакак дуртар, вале ба ҳар сурат ба рӯҳия ва равони занҳои муҳоҷир то кадом андоза ҳамин равандҳои муҳоҷират метавонад ё мушкилоте ки муҳоҷират дорад метавонад ба рӯҳия ва равони зани тоҷик таъсир бирасонад? шумо хабар доред ки чандин маротиба тавассути воситаи ахбори мо маълумот гирифтем ва умуман вазирати кори дохили ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати масъала корбарӣ мекунад ки баъзе аз бонувон хато мекунанд ё ки сода ҳастанд, бовар мекунанд ба хориҷа барои фаъолияти кори равона мегарданд бе ягон расмиёт ва дар ин ҳолат албатта онҳо ба баъзе мушкилот дучор мегарданд ки албатта ин рӯҳияи занонро мумкин аст ки хеле озор диҳад. Бинобар ин ба фикри мо бонувон умуман табиатан пеш аз ба хориҷа рафтан нисбат ба мардум чандин маротиба зиёдтар фикру ақида мекунанд, лекин мутаассифона ҳаст роҳҳои ғайри қонуние ки онҳоро ба он ҷо ҷалб мекунанд ва онҳо мутаассифона ба баъзе хатогиҳо роҳ метиҳанд ки ё ки мавҷуди ғайри қонунӣ мегардад, ё ки мисол рӯҳии онҳо зарар мебинад, ё ки онҳо мушкилот мекашанд. лекин чунин чорабиниҳо дар худи стратегия ман нобар кардам, дар стратегияи муҳоҷират то соли 2040 пеҷбинӣ шуда, яъне ки дар бораи ҳамгироии муҳоҷирин аз он ҷумла занҳое ки аз хориҷа ба Тоҷикистон бармегарданд, онҳоро бояд ҳамгирӣ кард ва ба ҷомеаи Тоҷикистон баргардонид. хуб, умуман мо вобаста ба муҳоҷирон масалан худи вазорат, намедонам хадамот, ҳатто ташкилотҳои ҷамъиятӣ баъзан дар ин самт кор мекунанд, вале маълум аст ки оли мо ҳама корро барои муҳоҷирон анҷом дода натавонистем ва ба назари шумо кадом корҳо ҳаст муҳимтарин корҳое ки бояд мо барои
муҳоҷиронамон анҷом бидем, махсусан барои занҳои муҳоҷир? умуман хабар доред ва умуман ба фикрам шаҳрвандон хуб медонанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар тақрибан дар доираи 3-5 сол барномаҳои давлатии муҳсулият ба шухли аввалӣ қабул мекунад ва айни замон барномаи муҳсулият ба шухли аввалӣ то соли 2023 то соли 2027 татбиқ шаванда аст ва дар ин барнома қайд шудааст ки танҳо дар соли 2023-24 дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 160 000 нафар бонувон бо ҷои кор таъмин карда шуданд. Дар барномаи мазкур ҳарсола дар доираи тақрибан то 15-20 000 занон ба касбомӯзӣ ҷалб карда мешавад. Аз он ҷумла ба онҳо ҷудо намудани маблағҳои кофӣ барои рушди соҳибкорӣ низ ҷудо карда мешавад. Ба фикри ман дар ҳар як шаҳру ноҳия ки сохторҳои шуғули аҳолӣ ва муҳоҷират вуҷуд дорад, нисбати ин масъала зиёдтар дар ҳамкорӣ бо дигар мақоми давлатӣ бояд ки мо ҷоно кунем. бале. Дар самти муҳоҷират албатта санадҳои ҳуқуқии дохилӣ ҳастанд, мисли он консепсия ва барномаҳои дигаре ки шумо гуфтед, ва ҳаст санадҳои ҳуқуқии байналмилалӣ ки онро кишварҳои аксарият аз он ҷумла Русия ҳам эътироф кардааст. Масалан, то чӣ андоза ҳамин санадҳо нисбат ба муҳоҷирон, махсусан муҳоҷирони тоҷик, махсусан занҳо татбиқ мешавад ба назари шумо ва шумо эҳсос мекунед ки масалан будани ҳамин гуна санадҳои ҳуқуқӣ воқеан ҳам кори муҳоҷирона имрӯз осон мекунад ва воқеан ҳам осон мекунад? албатта ҷумҳурии Тоҷикистон мисли дигар кишварҳои дунё ба конвенсияи байналхалқӣ оид ба ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирини миллати ва аъзои оилаҳо шомил аст ва умуман зиёда 60 конвенсияи байналхалқии Тоҷикистон эътироф кардагӣ аст ва тавассути ин конвенсия Тоҷикистон бо дигар кишварҳо албатта ҳамкориро баромондааст. Аз ҷумла як қатор соҳишномаҳои байни ҳукуматӣ аст дар соҳаи муҳоҷират бо кишварҳои собиқи шӯравӣ ва кишварҳои дури наздик. Бинобар ин тавассути ин гуна соҳишномаҳо ва он шартномаҳое ки мо ба имзо мерасонем, онҳо метавонанд ки ин равандро ба танзим оваранд ва албатта тавассути он агентии шуғл ки бо интиқоли қувваи корӣ ба хориҷа машғул ҳастанд, албатта ин раванд метавонад ки ҳалли худро пайдо кунад. хуб, аз ҳамон чорабиниҳое ки вобаста ба муҳоҷирон баргузор мекунанд, ҳам илмиву ҳам намедонам мақомоти дигар, кадоме ба назартон таъсирбахштар аст ва мо дар кадом самт бояд бештар кор кунем ба назари шумо? ба фикри ман айни замон дар Тоҷикистон чихе ки ман гуфтам ду санади яке аз он стратегия, дигар аз он консепсия айни замон татбиқ шаванда аст. Яке аз он консепсияи рушди шуғли пурмаҳсулот то соли 2040 ва дуюм стратегияи танзими раванди муҳоҷират то соли 2040. ва дар ҳамин ду санад чорабиниҳои ниҳоят зиёд пешбинӣ карда шуданд ки чӣ гуна мо тавонем шаҳрвандони Тоҷикистонро дар дохили кишвар бо кор таъмин кунем, раванди муҳоҷиратро дар хориҷа ва дар дохили кишвар ба танзим дарорем ва чӣ гуна тавонем ки шуғли пурмаҳсулотро зиёд карда раванди муҳоҷирати меҳнати занонро ба хориҷа пасттар гардонем ва аз он ҷумла муҳоҷирони Тоҷикистонро дар маҷмӯъ мардумро низ, чунки аз рӯи ахборотҳо таи 2 соли охир дар дори тақрибан 700 000 нафар муҳоҷир ба хориҷа мераванд, лекин мақсади ҳукумати Тоҷикистон иборат аз он аст ки ин равандро пасттар гардонем ва дар дохили кишвар зиёдтар ҷои кории сазовор ба анҷом расонем. умуман проблемое ки муҳоҷирон доранд дар маҷмӯъ мешавад ки онро ҳам ҷудо кард ба проблемаи муҳоҷирони занон ва проблемаи муҳоҷирони мард, ё ки проблемаҳо барои ҳарду гурӯҳи муҳоҷирон як хел аст? умуман проблемаҳо дар маҷмӯъ якхел ҳастанд, лекин фаъолияти кории мардум ва занон албатта фарқ мекунад, чунки мардум зиёдтар дар соҳаи сохтмон, истеҳсолот, корҳои вазим ҷо мекунанд, ки бонувони Тоҷикистон аз рӯи маълумоте ки мо дорем тадқиқоти социологӣ нишон медиҳад ки онҳо зиёдтар дар корҳои савдо, пухту пас, дӯзандагӣ фаъолияти корӣ доранд ва албатта ин ба рӯи занон хос аст ва таи солҳои охир зиёдтар дар соҳаи хизматрасонӣ низ бо онҳо кор мекунанд, зиёдтар дар хонадони он хориҷоне ки онҳо ниёз доранд ба корманди хонагӣ ки мисол мегӯем русо мегӯянд экономика домохозяйка, яъне ки ба ин кор низ бонувони Тоҷикистон машғул ҳастанд. умуман яке аз проблемаҳои асосии муҳоҷирон ин пардохт нашудани ҳаққи кори онҳо аст. Масалан нигоҳ доштани онҳо дуру дароз дар ҷоҳои нигаҳдории муҳоҷирон аст. умуман дар самти мушкилоте ки масалан муҳоҷирон доранд, боз чира мешавад ки мисоловар кадом проблемаҳое ҳастанд ки ҳоли воқеан ҳам рӯ барои муҳоҷирони мо қарор доранд? Якеаш агар масалан пардохт нашудани маоши онҳо бошад, ба назари шумо проблемаҳои дигари асосии умуман муҳоҷирон ва махсусан занон кадом аст? умуман нисбати пардохт накардани музди меҳнат шумо дуруст қайд кардед. Нисбати масъала
дар Федерация Россияи шумо хабар доред, фаъолияти кори дорад аз соли 2001 намояндагии Вазирати Миллати муҳоҷират оид ба масъалаи муҳоҷират дар Россия фаъолияти кори дорад ва таи соли охир аз рӯи ахбороте ки пешниҳод карда шудааст, тақрибан аз 20 то 30 ҳатто аз ин зиёд миллион рубли Россияро ба он муҳоҷири туристоне ки дар Россия онҳоро музд надоданд, ин пулро баргардонда доданд ба онҳо тавассути маҳкумати судӣ, маҳкумати Федерация Россия ва ғайра ҳоказо. Лекин мушкилоте ки умумие ки муҳоҷирон доранд дар хориҷа, албатта ин пеш аз ҳама сари вақт ба қайд нагирифтани муҳоҷирон дар мутобиқи ҷои зисти онҳо. Ба қайдгирӣ он ниҳоят мушкил аст, чунки на ҳар як он шахсе ки хонаи худро дорад, онро ба муҳоҷири хориҷӣ месупорад, яъне ки арендапулиро. Бинобар ин ин масъала вуҷуд доранд ва албатта гирифтани патентро низ, яъне ки иҷозаи корро сари вақт бояд гирифт муҳоҷири миннатӣ. Ва боз таркиб мекунем ки агар кадом шаҳрванди бевосита аз ки муҳоҷир аст ё ин ки не, агар касби ихтисоси замонӣ дошта бошад, яъне ки дар бозоре метавонад рақобатпазир бошад ва забони хориҷӣ хуб донад, ба фикрам чунин шаҳрванд ҳеҷ вақт хато намекунад, он буруд мекунад. Бале. Худи кам будани масалан намояндагиҳои хадамоти муҳоҷират ва умуман намояндагиҳо аз ҷониби кишвари мо яке аз проблемаҳо нест дар ҳоли масалан афзоиши аҳолӣ, дар ҳоли зиёд шудани шумораи муҳоҷирон, бетағйир мондани шумораи онҳое ки дар ин намояндагиҳо кор мекунанд, оё мушкил ба бор намеорад? умуман аз рӯи маълумоти расмӣ рафтуомади шаҳрванди Тоҷикистон ёки муҳоҷирон ба хориҷа аз соли 2003 мутобиқи расмиёти оморӣ дорад. соли 2003 аз Тоҷикистон ба хориҷа дар доираи 347 000 нафар муҳоҷири миннатӣ ба хориҷа рафта буд. бибинед ки соли 2022-23 дар доираи 700 000 нафар, яъне ки тақрибан 2 маротиба шумораи муҳоҷирон ба хориҷа зиёд гардид. Ва албатта намояндагии Вазирати Миллати муҳоҷират шуғули аҳолӣ ҳам аз ҷиҳати шумораи кормандон ва ҳам аз ҷиҳати техникӣ молӣ бояд ки бақувват шавад, яъне ки на кам аз 2 маротиба ё 30 маротиба зиёдтар шавад, чунки Федерация Россия кишвари бузург аст. Дар Федерация Россия зиёда аз 95% муҳоҷири Тоҷикистон фаъолияти кори доранд ва пурқувват намудани низоми зикр гарида албатта бораи беҳбуди кор буд. дар мавриди консепсияи ҷалби диаспораҳо чӣ мегӯянд? оё масалан бо чанд вохӯрие ки намояндаҳои диаспораҳо анҷом медиҳанд проблемаи муҳоҷирон ҳал мешавад? албатта ин яке аз роҳҳои аст ки ҳукумати Тоҷикистон метавонад ки нисбати масъала хеле корро пештар барад. Барои чӣ? ҳукумати Тоҷикистон соли 2010 консепсияи шумо мабар кардед, консепсияи ҷалби диаспораи Тоҷикистон ки бурмарзӣ ҳамчун шарикони рушд, ин консепсияро қабул кард ҳукумати Тоҷикистон ва бо як мақсад, яъне ки беҳтар ёки устувор намудани ҳамкориҳо бо диаспора, ҳамватони бурмарзӣ дар хориҷи кишвар, ки бо дастгирии онҳо низ тавонем ки муҳоҷири миннатиро зиёдтар ҳифзи иҷтимоӣ онро таъмин кунем, пуштибони он бошем ва албатта дар ҳамбастагии диаспора ва бурмарзӣ бо сохтори ҳукумати Тоҷикистон дар хориҷа ин корро пеш барем. Албатта фаъолияти кори диаспора метавонад ки хеле корро ҷонак намояд. мо дар ҳамин суҳбат дар мавриди консепсия, дар мавриди барнома, дар мавриди баъзе санадҳои ҳуқуқии дигар гуфтем. То кадом андоза шумо бовар доред ки масалан муҳоҷирони меҳнатии имрӯзаи мо, махсусан занҳо, пештар аз он ки сафар мекунанд дар бораи ҳамин ҳуҷҷатҳо маълумот доранд ва то кадом андоза доштани маълумот барои як зани муҳоҷир ё умуман барои муҳоҷир муҳим аст? ба фикри ман айни замон мо бояд ки умуман раванди ёки фаъолияти кори нисбат ба иттилоъотонидаи шаҳрванди Тоҷикистон беҳтар гардонем. Барои чӣ? чунки дар ҳар як шаҳру ноҳия мақомотҳои расмии ҳам хадамоти муҳоҷират, ҳам хадамоти шуғл вуҷуд дорад ва ин кори иттилоъотиро бояд ки ҳар рӯза ба кор барем, чунки қисми зиёди шаҳрвандон он нафароне ки ба хориҷа мераванд аз қонунгузории кишвари қабул хабардор нестанд ва албатта аз қонунгузории Тоҷикистон низ ҳама хабардор нест. Бинобар ин чунин корҳоро мо бояд ки тавассути воситаи ахбори omma ҳар рӯза бо шаҳрвандон кор барем. ба фикри ман он иқдомое ки мо доштем дар солҳои 2010 то 2015 зиёдтар чоп намудани ҳар гуна овизаҳо, плакат, буклетҳо ба забони тоҷикӣ, бигузор русӣ низ бошад, англисӣ низ бошад, лекин бояд ки ин корҳои иттилоъотро зиёдтар ба кор барем, чунки як рӯз иттилоъот набахшидан ба мардум ҳисоб кунед ки мо як 2 ё 3 моҳро аз даст доем. ин кори ҳаррӯза аст, чунки зиёдтар бахшидани иттилоъот ин яъне ки баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, маърифати молиявӣ ва қонунии онҳо аст. хуб, биёед дар мавриди моделҳои танзими раванди муҳоҷират суҳбат кунем. умуман кадом модел барои Тоҷикистон бисёр мувофиқ аст ва
ё шояд намедонам чун шумо дар соҳаи илмам фаъолият мекунед шояд волибон сари кадом як модели нав ва сирф ба фарҳангу ба менталитети мо мувофиқ фикр карда истода бошанд. ба фикри ман тоҷикистон он таҷрибе ки тоҷикистон дар солҳои 90 шумо хабар доред ки мо сулҳро ба даст овардем таҳти роҳбари ҷаноби олӣ ин фаъолияти корӣ ки мо дар он солҳо доштем баръакс аз мо модели сулҳро дигарон ёд гирифта буданд ва айни замон тоҷикистон тақрибан фикри ман чун аст ки мо намехоҳем ки модели як кишварро гирем ба худ татбиқ кунем мо модели худи миллии худро дар амал созем ва аз рӯи фикри ман дар корҳои илмӣ ки мо онро пешо мекунем як модели миллии татбиқи системаи идоракунии давлати раванди муҳоҷират мо ҳозир коркард баромада истодаем ва ба фикри ман ин система ниҳоят бояд бузург бошад чунки дар ягон кишвар ҳоло чунин модел набуд ки мо дар ҳамкории махмумоти давлати тоҷикистон сохтори ғайридавлатӣ байнхалқӣ бо он махмумотҳое ки ҳатто омбудсман дар тоҷикистон бо махмумотҳои чунин дар хориҷа ҳамкориро ба даст оварда низоми давлатиро дар ин соҳаи муҳоҷират ба кор барем. вақте ки мо стратегияи муҳоҷират то соли 2040 соли гузашта ҳукумати тоҷикистон қабул кард ин гуна стратегия дар дунё набуд ин аввалин стратегия дар тоҷикистон қабул шудааст ки дар як стратегия ҳамин намудҳои раванди муҳоҷират пешон карда шуданд ва инро ҳангоми вохӯрӣ ҳам котиби узр ҳам албатта котиби шӯрои аврупо қайд кард ва сафири турк аз он ҷониб қайд кард ки дар дунё чунин стратегия мисли тоҷикистон дар соҳаи муҳоҷират қабул нашудааст. вақте гап дар бораи муҳоҷират меравад асосан масалан агар намояндаи соҳаи маориф бошанд изҳори нигаронӣ мекунанд ки раванди муҳоҷират як андоза моро аз фарзандон аз назорати онҳо аз тарбияи онҳо дуртар кард. хуб балки шумо муҳоҷират манфиаташ бештар аст ё ҳамин гуна зиёнҳояш бештар аст ва чӣ бояд кард ки то мо ҳам аз муҳоҷират як даромади муайяне бигирем ва ҳам намедонам барои хонаводаву иқтисодмон кӯмак кунем ва ҳам кӯдаконамон масалан аз тарбия ва аз таълим дур намонанд. чӣ хел мешавад ки ҳамин чизоро омехта кард ва якҷоя истифода бурд? ба фикри ман албатта умуман тадқиқот нишон медиҳанд ки ҷиҳатҳои мусбат ва манфии муҳоҷират хеле зиёд ҳастанд. мумкин ҷиҳатҳои манфии бештар низ бошад. акун ҷиҳатҳои мусбат чӣ аст? яъне ки ба хориҷа рафта кор кардан маоши хубро гирифтан ва ба оилаи худ равона кардан. лекин албатта ҷиҳатҳои манфӣ низ бисёр ҳастанд. чӣ хеле шумо қайд кардед аз тарбияи падар дур мондани фарзандон ё ин ки ба касалӣ гирифтор шудани мардон ё ки он ҳолатҳое ки рух медиҳад чӣ хеле ҷаноби қайд карданд дар паёмашон чандин нафарон ҷон метиҳанд дар хориҷи кишвар ба ҳолатҳои ногувор дучор мегарданд ва албатта ман ҳалли масъул дар чӣ мебинам ман бармегардам ба таҷрибаи туркия. туркия дар асли гузашта мисли тоҷикистон ҳамчун кишвар буд ки шумори зиёди муҳоҷирон мерафтанд ба хориҷи кишвар лекин туркия тавонист тавассути татбиқи сиёсати созанда ва самаранок аз кишвари интиқолдиҳандаи муҳоҷират ба кишвари қабулкунандаи муҳоҷират табдиқ ёбад ва бинобар ин айни замон дар стратегия ки ман боз номбар мекунам оид ба муҳоҷират то соли 2040 ҳамин чорабин пешбинӣ карда шудааст ки мо низ тавонем тавассути сиёсати пешбарандаи ҳукумати тоҷикистон самаранок раванди муҳоҷират истифода барем маблағҳои муҳоҷиратро ёки муҳоҷиронро ва инвестисияи диаспораи хориҷиёнро ҳамонтор бурмаризо дар рушди тоҷикистон истифода барем ва дар тоҷикистон ҷои кори арзон татбиқ намон ва раванди муҳоҷират дар хориҷа паст кунем ки падару модар бо фарзанди худ бошад дар дахоли кишвар. баъзеҳо ба ин назар ҳастанд ки масалан намедонам акнун аз нигоҳи илмӣ то чӣ андоза ҳамин кор дуруст аст. баъзеҳо фикр мекунанд ки мо бояд сатҳи муҳоҷиратро ба сифр фарорем яъне муҳоҷират умуман набошад дар ҳоле ки муҳоҷират дар кишварҳои пешрафтатарини дунё низ ҳаст. яъне ки мо аксаран ба худи раванди муҳоҷират як нигоҳи манфӣ дорем фикр мекунем ки бояд набошад. чӣ хел мешавад ки ҳамин андешаро дар зеҳни мардум иваз кард ки муҳоҷират воқеан як раванди маъмулӣ аст дар тамоми дунё ҳаст фақат баъзе қоида ва баъзе равандҳоро бояд танзим кард. чӣ хел мо бояд андешаи мардума дигар кунем? бисёр саволи ҷолиби диққат дода шумо. умуман ба фикри ман умуман адабиёти илмӣ нишон медиҳад ки ба сифр расонидани муҳоҷират аз ақл берун аст. ин нодуруст аст. дар ҳамаи давлатҳои дунё раванди муҳоҷират вуҷуд дорад ва ягон коршинос ягон олим наметавонад кафолат диҳад ки кишвари ба раванди муҳоҷират вобастагӣ надорад. ҳама кишвари дунё ба раванди муҳоҷират вобастагӣ доранд ва дар тоҷикистон зиёда аз 60 намояндагии муҳоҷири меътаи аз хориҷа фаъолияти корӣ доранд. штатҳои муттаҳиди амрико, фаронса, британия кабир, олмон, германия, дигарҳо бисёр кишварҳо
ҳатто аз Россия ва Хитой аз он ҷумла зиёдтар. Бинобар ин раванди муҳоҷират ягон ҷои нороҳатӣ ёки шармсорӣ надорад. Бинобар ин он кишварҳое ки мисли Покистон, мисли Ҷопон, ёки Федератсияи Россия, кишварҳои зиёди Аврупо, он кишварҳое ки қувваи қобили меҳнат кам доранд, онҳо ниёз доранд ба қувваи қобили меҳнат. Онҳо бояд зиёдтар фикр кунанд ки чӣ гуна мо қувваи кори пайдо кунем. Тоҷикистони мо қувваи хуби корӣ дорад. Ин яъне ки захираи тиллои Тоҷикистон аст. Ва агар мо тавонем ки бештар қувваи кори Тоҷикистонро дурусттар ва сабук истифода барем, ба фикр ман ин хеле барои ҷомеаи Тоҷикистон ҷиҳати пешбурди вазъи иқтисодии иҷтимоӣ беҳтар мешавад. баъзе наворҳо баъзе муроҷиати шахсони алоҳида ва гурӯҳҳои муҳоҷирона мешунавем, мебинем дар интернет ки онҳо аз кадом як камбудишон шикоят мекунанд. Умуман вақте ки муҳоҷирон дар хориҷи кишвар, новобаста аз он ки Русия аст, куҷо аст, масалан агар ба мушкилӣ рӯбарӯ шуданд, аввалин корҳое ки бояд анҷом бидиҳанд чӣ аст ва бархурди дуруст ба мушкилӣ чӣ гуна аст, кадом аст? Саломат бошед. Ҳамагон медонанд ки ҳукумати кишвари Тоҷикистон қариб дар ҳамаи кишварҳои дунё дорад ё сафорати Тоҷикистон, ё ин ки консулгарӣ, ё ин ки ҳаст намояндагиҳо. Ва ба ғайр аз он як мисоли оддӣ аст ки вазорати кори дохилӣ ҳатто намояндагии худро 2-3 нафарро равон кард ба Федератсияи Россия барои ҳалли масъалаи муҳоҷират. Иқдоми роботи вазорати кори дохилӣ аст, чунки онҳо ин масъаларо ба фикрам хеле дуруст дарк мекунанд. ва ҳангоме ки ба мушкил дучор шуданд шаҳрвандон аз ҷумла муҳоҷирон дар хориҷи кишвар пеш аз ҳам ба мақомоти расмии Тоҷикистон бояд ки арз кунанд, дархост пешниҳод кунанд. Ва албатта агар мабодо мушкилоти дигар рух диҳад, албатта ҳаст каналҳои интернетӣ. Ва бовар кунед ки қариб дар ҳамаи кишвари дунё тоҷикистониҳо ҳастанд, диаспораи бисёр ҳастанд. Ба фикрам ин гуна сохторҳо, ин гуна низомҳо метавонад кӯмак расонад. Ба ғайр аз он тавассути таҷрибаи байнихалқӣ дар ҳамаи кишварҳо ҳаст бахшҳои ҳуқуқӣ, ё ин ки омбудсменро, онҳо низ вазифаи худро бояд иҷро кунанд нисбати кӯмак расондан ба он шаҳрванде ки ба мушкилот дучор шудааст. Хуб, шумо роҳбари як лоиҳа ҳам ҳастед дар пажӯҳишгоҳе ки кор мекунед. Умуман лоиҳа вобаста ба муҳоҷират. Биёед камакак дар қисмати охири ин барнома дар бораи лоиҳа бигӯем ки чӣ лоиҳа аст ва чӣ ҳадафҳоро дар пай дорад ва оё татбиқаш мушкили муҳоҷирони моро як андоза сабук мекунад? Албатта. Татбиқи лоиҳа бо дастгирии ҳукумати Тоҷикистон аст, аз буҷаи давлати Тоҷикистон дастгирӣ карда мешавад ва ин лоиҳаи давлатӣ чунин ном дорад мавзӯъ: нақши диаспораи муҳоҷирон дар сармоягузории рушди иқтисодии иҷтимоии Тоҷикистон. Яъне ки бо ин иқдом шумо хабар доред ки умуман дар дунё то 40 миллион нафар тоҷик аст, вуҷуд дорад, то 40 миллион нафар тоҷик. Ва ҳукумати кишвар ҳангоме ки чили мо бо шумо гуфтем консепт дар бораи диаспора ба имзо расонид, маҳз иқдомро нисбати он равон кард ки онҳо тавонанд дар рушди Тоҷикистон иштирок намоянд. Диаспора, ҳаматон бурмарзӣ, муҳоҷир миллати, ҳар нафаре ки хуни тоҷик дорад. Бинобар ин дар ин лоиҳае ки мо айни замон татбиқ мекунем, мақсад ягона аст: бештар анҷом додани корҳои илми тадқиқотӣ ва бештар ҷалб намудани диаспора, ҳаматон бурмарзӣ, муҳоҷири миллатӣ дар рушди ҷумҳурии Тоҷикистон. ва ин гуна мисолҳо дар дунё бисёр ҳастанд. Мисоли оддӣ, Штатҳои Муттаҳидаи Амрико дар доираи 90% татбиқоти илмӣ ва инженерӣ аз ҷониби муҳоҷирон аст. Яъне ки дар Амрико дар таги 2 соли охир зиёда аз 500 000 нафар муҳоҷирон аз дигар кишварҳо ба Америка ворид шуданд ва онҳо зиёдтар барои рушди Амрико хизмат карда истоданд. Тоҷикистони мо имкони хуб дорад нисбати масъала, чунки кишвари Аврупо, хоҳ Олмон бошад, хоҳ Италия, хоҳ Франсия бошад, хоҳ Россия низ бошад, онҳо бештар дар доираи аз 10 то 15% буҷаи давлатӣ ё ин ки маҷмӯати дохили давлатии ин кишварҳо айсои муҳоҷират аст. бале. Яъне устод, шумо бо назари ман розӣ ҳастед ки масалан чун ин барномаи давлатӣ ки ҳаст, лоиҳаи давлатӣ ки ҳаст, яъне шумо розӣ ҳастед ба ин андеша ки воқеан нақши муҳоҷирон, саҳми муҳоҷирон дар иқтисоди кишвари мо андак нест ва мавриди таваҷҷӯҳ қарор дорад? Албатта он барномаҳое ки тавассути раванди муҳоҷират татбиқ мешаванд ва пеш аз ҳам ҳукумат иқдоми ки худро зоҳир мекунад, албатта ин шаҳодати он аст ки муҳоҷирон ҳам дар беҳтар намудани вазъи оилаи тоҷикистониён ва албатта дар раванди муҳоҷират ёки дар раванди бештар намудани ёки беҳтар намудани вазъи иқтисодии иҷтимоии Тоҷикистон бевосита сармогузори худро мегузоранд. Ва
мо низ боша медонем ки як назари оддӣ агар бинем ки дар ҳамин шаҳри ноҳияи тоҷикистон чӣ гуна хонаҳои базеб сохта истоданд ҳамин низ хонаҳои шахсӣ низ бошад бигзор бошад лекин ин шаҳодати он аст ки муҳоҷирон дар хориҷа касбро бузург гардонданд аз ҷиҳати ихтисос баланд гардиданд ва тавониста ки сохтмони аврупоиро дар Тобистон татбиқ истоданд яъне ки нақшу нигоре ки вобаста ба ҷиҳати милли мо ҳастанд онҳо дар Тобистон имрӯз сохта истоданд ва ин нишонаи он аст ки муҳоҷират чӣ гуна кӯмак мерасонад умуман дар дунё қабул шудааст ки муҳоҷират раванди рушд аст. бале устод шумо ҳам дар номзади илму ҳам ҳастед дар самти муҳоҷират фаъолият кардед ва фикр мекунам мавзӯи рисолаи доктории шумо ҳам ҳамин аст ва умуман то чӣ андоза ба масъалаи муҳоҷират дар соҳаи илм оли таваҷҷӯҳ шуда истодааст ва оё корҳои илмие ки анҷом медиҳед масалан пажӯҳишгоҳи шумо ва дигар масалан муассисаҳои илмӣ манфиат меорад ва баъди чанд муддат мо таъсир ва манфиати онро метавонем эҳсос кунем? ҷаноби вали чандин маротиба дархост карданд ки муассисаи илмӣ он хулосаи илмие ки натиҷаи илмие ки мо ба даст меоварем ҳатман бояд ки дар амалия дар таҷриба татбиқ карда шавад дар истеҳсолот ва албатта таи солҳои охир бисёр рисолаи илмӣ дар асои муҳоҷират ба анҷом расонида шуданд онҳо аз ҷониби комиссияи олияи таҳсилот назди президент қабул гардиданд ва дар ҳар яке он хулосаи илмии худ ҳаст. Бинобар ин айни замон вазорати меҳнат муҳоҷирати шимолии Тоҷикистон дар сохтори худ як гурӯҳи кории байни идораиро ба амал овард ҷиҳати татбиқи стратегияи 2040 оид ба муҳоҷират ва ҷиҳати бештар ёки рушд доди ҳамкориҳо. Ба фикри ман он хулосаи илмие ки худи институти демография академияи илмҳо пешниҳод мекард ба ҳукумати Тоҷикистон ва ба худи вазорати меҳнат онҳо метавонанд ки он натиҷаи илмие ки имрӯз дар мо ҳаст ва он метавонад татбиқ карда шавад ба фикри ман ба назар гирифта мешаванд ва яке аз ҷиҳатҳое ки стратегияи 2040 қабул шуд ин низ яке аз фикру ақидаи олимони Тоҷикистон буд. Дар ҳамин корҳои илмӣ худи муҳоҷирон ҳам ҷалб мешаванд масалан намедонам барои пурсиш барои суҳбат масалан ҷалб мешаванд? Албатта чанд аз тадқиқотҳо ё ки чанд аз пурсишҳои солагӣ бевосита бо муҳоҷирони меҳнатӣ аст чунки худи институти мо шӯъбае ки мо дар он фаъолияти корӣ дорем гузарондани ҳар як тадқиқоти садсалагӣ бо иштироки бевосита муҳоҷирон аст. Муҳоҷирон албатта сохтори хадамати муҳоҷират ва албатта мақомоти маҳаллӣ. устод тасаввур кунед ки рӯбарӯи шумо як зан ва як марде истодааст ки ҳамин шом чипта доранд ва мераванд Русия барои мисол. Чӣ тавсия медодед ба онҳо? Тавсия пеш аз ҳама боз такрор мекунем суханони роҳбари давлатро он нафаре ки аз Тоҷикистон ба хориҷа сафар мекунад ва пеш аз ҳама миллати худро муаррифӣ мекунад. Бинобар кӯшиш намоед ки бо сари баланд ба хориҷа рафта бо сари баланд бозгашт кунед яъне ки донистани забони хориҷӣ албатта омӯзиши касбу ихтисоси замонавӣ ва ҳурмати эҳтироми он кишваре ки шумо ба он ҷо рафт сафар мекунед ин пеш аз ҳама барои шумо як ҷиҳат ҷаҳони шуморо беҳтар мегардонад сари шумо баланд мекунад. бале беҳтарин. Хуб ман Саймон Эсори сипос мекунам. Бинандаи азиз дар суҳбати мо буданд Анвар Бобоев ходими пешбари илмии шӯъбаи тадқиқоти демографии Институти иқтисодиёт ва демографияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон роҳбари лоиҳа оид ба муҳоҷират ва умедворам ки дар як барнома мо шояд ба ҳама мавзӯи муҳоҷират дахл карда натавонистем лекин ба ҳар сурат муҳимтарин масъалаҳо муҳимтарин нуктаҳо инҷо садо доданд ва ман Саймон Эсори сипос мекунам ва фикр мекунам ки чун шумо мутахассиси хуби ин соҳа ки ҳастен шояд суҳбатҳои дигари мо албатта иҷро мешавад ва ба амал меояд вохӯриҳои мо ва мо умедворам ки на як бору дубор боз барои мардум барнома таҳия мекунем ва барои шумо ҳам бинандаи азиз мо барору баракат ва комёбиро орзу мекунем. Умедвор ҳастем ки мо бо риояи қонунгузориҳое ки ҳаст ё бо такя ба санадҳои ҳуқуқӣ ки ҳаст ин равандро танзим мекунем ва агар шумо имрӯз ё фардо ба муҳоҷират меравед кӯшиш кунед ки дар доираи санадҳои мавҷуда бо донистани забон бо риоя кардани тамоми қавоиде ки он ҷо ҳаст вобаста ба будубош зиндагии худро танзим кунед. Ва чизи муҳиме ки мехоҳам таъкид кунам оно ки дар хона ҳастен ҳамсарои муҳоҷирон хоҳарои азиз вақте ки маблағҳоро бароятон мефиристанд шумо дар мавриди сарфакорона истифодаи онҳо дар мавриди масалан сармоягузорӣ ба чизе дар мавриди ташкили кадом тиҷорат дар мавриди ташкили истеҳсолоти хурд умедворам фикр мекунед ва мо метавонем воқеан ки зиндагии худро бозам беҳтар кунем ва барои ҳамаи шумо барор баракат ва муваффақиятро орзу мекунам ва умедворам ки дар видео подкастҳои дигар мо албатта ба паҳлӯҳои дигари муҳоҷирати бехатар ва махсусан муҳоҷирати занон дахл хоҳем кард. То суҳбатҳои дигар.